дарвозабони клуби футболи Уфа Олег Баклов кизодаи Табушар имрӯза истиқлоли Тоҷикистон мебошад ва дар Россия ба воя расидааст. Ҳамчун шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон шиноснома гирифт. Акнун дарвозабони 29сола метавонад дар тими миллии Тоҷикистон бозӣ кунад. Худи Олег Баклов гуфтааст, ки омода аст аз тобистони соли ҷорӣ пас аз анҷоми мавсим дар Лигаи дуюми Русия дар ҳайати тими миллии Тоҷикистон ҳунарнамоӣ кунад. Олег Баклов 20 октябри соли 1994 дар Табушар имрӯза истиқлол тавре гуфтем ба дунё омадааст. Дастпарвари футболи шаҳри Сизран мебошад. Дар клубҳои футболи Россия чун Сизран 2003, Крилья Советов, Урал ва КамАЗ ҳунарнамоӣ кардааст. ҳоло ӯ дарвозаи клуби футболи Уфаро дар Лигаи дуюми чемпионати Русия ҳимоя мекунад. Олег Юрьевич Баклов қадаш ба 2 метру 1 сантиметр баробар буда дар баргардонидани зарбаҳои пеналти ҳамто надорад. Дар Лигаи касбии футболи Россия дар мавсими соли 2014 ва 2015, 2017-2018 ду маротиба дар ҳайати Урал Поволжье соҳиби медалҳои биринҷӣ шудааст. Финалисти ҷоми Россия дар солҳои 2018-2019 мебошад. Олег Баклов на танҳо зарбаҳои пеналтиро хуб бармегардонад, балки дар голзанӣ ҳам ҳамто надорад. ӯ аз 8 зарбаи пеналти 6 то 8ро баргардонидааст. ҳоло чанд лаҳза аз бозиҳои ӯ манзури шумо мегардад. Время Олега Баклова. Магомадов бьет, и Баклов! Этот убийца пенальти! Так. И опять он тащит! Господи, ты что это такое? Многоопытный центральный защитник! И он попадает в перекладину! Я не понимаю, что это за аномалия? Итак, Цыганцов против монструозного Баклова. Удар! Как в это поверить? Монструозный! Баклов, супермен!